салом алейкум, духтарони азиз. хуш омадед ба эфири имрӯз. ассалому алейкум созем апа фотима кукурузем. ассалому алейкум апаҷон. ва алейкум салом духтарои азиз. ҳозир мехоҳам барои шумо тарзи лайк мондана нишон диҳам. ина так духтаро ҳамин дасти ростба мебинед. дасти ростба дилак ҳаст. дилака пахш мекунед, ана ҳамин лайк мешавад духтарои азиз. айни ҳол 29 нафар дар эфири имрӯзаи мо. духтаро салом алейкум, як бори дигар шоми ҳамагитон ба хайр бошад. чӣ хел шумо, саломатиётон хуб, ҳама тинҷ? эфири имрӯзаи мо духтарои азиз дар бораи хему хем мешавад. як хоҳар навиштанд ки дар бораи хему хем маълумоти бисёртар диҳам. айни ҳол ман дар наличи хему хем надорам, лекин аз рӯи ҳамин каталог ман барои шумо маълумот медиҳам ва ҳам метавонед онҳое ки дар ширкати атомӣ номнависшудагӣ нестанд метавонед номнавис шавед ва маълумотро пурратар, чуқуртар, васеътар маълумот гиред. ана инҷо дар бораи хемохем ҳозир гуфта мегузарам духтаро. Хемохем ин бад биологическая активная добавка барои хуна тоза кардан, фишори хуна нормализовать кардан, яъне нормализует давление для очищения крови ҳама тарафа, барои сахарный диабет, онҳое ки касали қанд доранд, қандашона нормализовать мекунад. қанди мисол хун баланд шавад, агар аз ҳисоби ҳамин касали қанд мешавем ку, правильно? барои ҳамин вақте ки шумо ҳамин хемохема истеъмол мекунед, ҳама тарафа гардиши хун ҳама тарафа хуб мешавад. хемохем ҳам барои занҳое ки бо аз касалии ҳамин занона азият мекашанд, бефарзандӣ, бесплодия, барои ана ҳаминҳо ҳам беҳад фоидаовар аст духтаро. ина хемохем — это биологическая активная добавка к пище, которая содержит в себе смесь экстрактов трав, экстракт дудника гигантского, экстракт жгунь корня монни, экстракт корня пиона молочно-цветкового. Данная комбинация трав помогает восстановить жизненную энергию, способствует поддержанию иммунитета и устраняет усталость. Яъне баъзе одамо мисол хронически усталость доранд, амин бефараҳ мондашудагӣ, хронически ҳама вақт мегӯянд ки саҳар аз хоб мехезану чӣ хеле ки мадор надорам, қувват надорам. ба ҳамин хотир хемохем барои ана ҳамин ҳам беҳад фоидаовар аст духтаро. ғайри хемохем боз женшень ҳам ҳаст духтаро дар ширкати атомӣ. женшень ҳам ана ҳамин хел хусусиятҳоро дорад барои иммунитета мустаҳкам кардан, ҳама тарафа беҳад фоидаовар аст духтарои азиз. акнун ҳозир смсотонро мехонам. так апай рудоба салом. шаҳзод толибов навиштанд. худованд нигаҳбонатон бошад. раҳмат. ҳусейн маҳкамов салом апаҷон. ҳазор раҳмат ки сухани мана нашикаста дар бораи ҳамин хемохем гап заден. саломат бошед. баъдан дар бораи хемохем ҳозир боз як чизи духтаро беҳад мисол беҳад чизи ҳамин информатсияи ценни ҳамин ки вақте ки шумо ҳамин ширкат ба номнавис мешавед, хемохем харидорӣ мекунед, баъд хемохем балаш 240 000 бал аст. духтаро балҳотон намесозад. ғайри ин вақте ки шумо званияи боло рафтед, ҳамин хемохема барои шумо аз тарафи ширкат тӯҳфа дода мешавад. худатон гӯед ки анамин беҳтарин имкониятҳо дар ширкати атомӣ. духтарои азиз, духтаро айни ҳол 59 нафар дар эфири мо. поделиться кунед группаҳотон кати то ки ваёям пайваст шаванд. атомӣ навиштанд. салом духтаро, шом бахайр. ва алейкум салом, шоми шумоям бахайр бошад. так барои ҷигар ягон чи ҳаст дар атомӣ? барои ҷигар хоҳари азиз, анами хемохема чӣ хеле ки гуфтам, ҳама тарафа общий укрепляющий. шумо аввал як пачкаша гиред,
баъд спирулина кати хему хем духтаро ҳозир ман мефаҳмонам шуморо. Спирулина ҳам беҳад фоидаовар. Ҳозир боз дар бораи як чизи дига ҳозир ҳаминҷа отметка карда монам, ки барои шумо фаҳмондам ба дар бораи помадаш. Так. Спирулина. духтарои азиз, имрӯз боз як хабари хуш барои шумо. Ана ҳамин рӯз саҳар группама даромада проверка кардам. Хушҳолона ба командаи ман 401 нафар ҳамин рӯз номнавис шуданд. Охирон одаме ки ҳамин рӯз номнавис кардам 401-кум. ин дар бораи чӣ далолат медиҳад? Дар бораи он ки духтаро ҳама бисёриҳо аксарият таваҷҷӯҳ ба ширкати атомӣ карда истоданд, ба командаи ман. Духтарои азиз, онҳое ки то ҳол номнавис шудагӣ нестанд, марҳамат, якҷоя кор мекунем, фаъолият мекунем ва боз дар давоми эфир плюсҳои ширкати атомиро ман барои шумо муаррифӣ мекунам. Ана духтаро, спирулина ин аз чӣ сохта шудагӣ? Спирулина – это древняя водоросль, состоящая на 60-70% из белка, богата натуральными минералами и витаминами, благодаря чему ее даже считают едой будущего. Спирулина благотворно влияет на организм в целом и улучшает усвоение пищи. духтарои азиз, бахшиш, занги телефон шуд, телефоном беззвучно кардам. Так. Спирулина, духтаро, аз водорасль сохта шудагӣ, яъне алафҳои уқёнусӣ сохта шудагӣ. ҳамин хел худатон тасаввур кунед, духтаро, вақте ки худатон аз ҳамин уқёнус алафа мегиред, гирифта ва я обработка кардан дар кор, ҳамин хел не барои истеъмол сразу тайёр намешавад барои истеъмол кардан. Ба ҳамин хотир дар таркиби ин 60-70% белок доштааст. онҳое ки диета мекунанд, онҳое ки ҷигарашона тоза карданиянд, марҳамат, аз ҳамин спирулина харидорӣ кунед. нархаш 1800 рубл, духтарои азиз, 10,000 балл дорад. Масалан, шумо номнавис шудед, дар ширкати атомӣ номнавис шудед ва ана ҳамин спирулиная 1800 рубл ба харидорӣ кардед, 10,000 балл, марҳамат, кабинетатон фаъол шудагӣ. Шумо ҳамин кати метавонед 6 моҳ пас харидорӣ кунед. ана михел, духтарои азиз, оиди спирулина ва чай для похудения аст. Атоми чай пуэр для похудения. Инам ана ҳамин хел, духтаро. инам аввал вақте ки барои хароб шудан аз организм обҳои зиёдатӣ бояд бурояд ку. Ба ҳамин хотир ана ҳамин чой беҳад фоидаовар аст. Так, биби Оиша, атомӣ ба пеш. Беҳтарин компания, бале, беҳтарин компания, беҳтарин имкониятҳои беҳад васеъ дорад. Ҳасан Ҳусейнов, салом апаи рудо, ба шумо созен. Ва алейкум салом. Худоро шукр, раҳмат. Так. Усмони Умар Шокиров, салом апаҷон, номрота чӣ хел ёвем? Номерои ман дар ҳамаи комментарияҳои видеоҳои ман, дар комментарияи эфирҳои ман закреплено кардагӣ, марҳамат. Дар охири ҳамин эфира ман закрепит мекунам, марҳамат, дароед бубинед номерои мана. Баъдан, духтарои азиз, як чизи дига ки ман бисёр духтароя медонам, бисёр 2-3 нафар навиштанд ки апай Рудоба, мо мехоҳем ки дар ширкати атомӣ кор кунем, лекин мо метарсем, мо дар дигар ширкат ҳастем, моя ҷанг мекунанд. Гуфтанд ки агар шумо ширкати атомӣ рафтед, ман шумоя тамоми оилатон кати дар ютуб буроварда шарманда мекунам. духтарои азиз, ман чӣ гуфтаниям оиди ин угроза гӯем ё ки шантаж гӯем, ин гапа ман намедонам. Скорее всего угроза барои инсон. як бори дигар такрор мекунам ки духтаро, мо дар давраи ғулому ғуломдорӣ зиндагӣ карда наистодаем. ин давраи ғулому ғуломдорӣ гузашт, духтарои азиз. таъриха хондагӣ бошед, мактуб меонава. давраи ғулому ғуломдорӣ ҳаст. ба фикрам ки ҳамон одамое ки шуморо шантаж мекунанд, метарсонанд, ҳамун ҷава
ҳамун вайба уже монда, ҳамун фикрониёшон ҳамун хел шудагӣ. шумо аз ягон чиз натарсед духтаро. Шумо бояд фикри худатонро дошта бошед. Шумо бояд интихоби худатонро худатон интихоб кунед. Барои чӣ шумо барои як каси дигар бояд равед кор кунед, лекин шумо худатон тарк кардан ба дигар ҷоя метарсед. таслими дурӯғҳои дигарҳо нашавед духтарои азиз. Марҳамат ба ширкати Атомӣ, марҳамат коре ки медонед, мегӯям ку имкониятҳои васеъ дорад дар ҳақиқат. Барои чӣ? Якум плюси якум балҳои шахсиятон намесозад. Шумо як умра бал ҷамъ карда ина 10,000 ба бал харидед, 20,000 ба бал харидед, вай 6 коробкаи шумо ҷои мондан намеёбед, намедонед чӣ кор кунед. Як духтарак ҳаст, дар дигар ширкат кор мекард, ҳозир ширкати мо номнавис шудагӣ, бечора мегӯяд ки то ҳозир ҷомашӯия ман шампунькати мешоям, барои он ки вақташ ба харидорӣ кардагӣ, хариди маҷбурӣ гирифтагӣ барои балош насохтан, аз ваняш нағалтидан, ана акнун бечора имрӯз бомада ҷомашӯия шампунькати мекунад. Ба ҳамин хотир духтаро фикри худатонро кунед, фикри касои дигарро накунед, фикри худатон кати кор кунед. Натарсед аз ягон кас. Ягон кас шумо ҳақ надорад ки шумоя маҷбурӣ харид кун гӯяд, ё ки маҷбурӣ шумоя дар ягон ҷо гирифта истад. Вақте ки шумоя маҷбурӣ дар ягон ҷо медорад, шумо значит худатон уже сила воля надоред, яъне ҷуръат надоред барои дигар ҷо ва тарк карда ҳамун ҷое ки шумо ва унҷа комфортнане тарк карда омадан наметавонед, значит шумо ҷуръат надоред духтарои азиз. ба ҳамин хотир дар ин ситуатсия ман ягон хел шуморо кӯмак кардан наметавонам. Он вақте ки шумо худатон хоҳиши кор кардан доред, худатон биёед номнавис шавед, баъд мегӯед ки фалони нафаҳмад апаҷон ки ман кор карда истодаам, ман метарсам. Охир шумо аз фалонӣ барои чӣ метарсед духтарои азиз? Вай фалонӣ ягон шоҳи замон нашудааст. Мегӯям ку шумо дар давраи ғулому ғуломдорӣ нестед ки ҳамун фалонӣ баромада шуморо дар ютуб шарманда кунад. Дар ютуб баромада шуморо шарманда кунад. Ҳастанд одамое ки шуморо дастгирӣ мекунанд. Натарсед ҳеҷ вақт. Так. Атомӣ ба пеш. биби Ойша навиштанд: салмон беҳтарин. Салом апа Ирдоба, шумо созен. Салом апаҷон, номеротон чӣ хеле? Вам ҷавоб додам духтаро. Духтарои азиз, айни ҳол 109 нафар ҳастанд, онҳое ки нав пайваст шуданд. Хуш омадед мегӯям ҳаматона. Баъдан духтаро кани саволотона нависед. Боз оиди ҳамин тарсидану наомадан духтаро, тарсидану наомадан мебиёянд духтаро, номнавис мешавану. Илтимос ман звания гирамам, ҳозираш ба мана муаррифӣ накунед. Гуфтан як духтара ки командаи ман звания гирифтанд, гуфтанд ки апаҷон, ман аз дигар ширкат витсе-директор будам, омадаму, ҳозираш ба мана муаррифӣ накунед. Боз як чизи дигар духтаро ки вақте ки шумо ширкати Атомӣ мебиёед, дигар ширката тарк мекунед, директорои ҳамун ширкатҳо шавҳаротон ба занг мезадиянд, қайсингилотон ба занг мезадиянд, хуштомонатон ба занг мезадиянд. Духтарои азиз, акнун ин масъала ваям айби худи худатон. Человек насколько позволяет себя уничтожать, настолько дигар одам шуморо уничтожать кардан мегирад. Яъне шумо чӣ қадаре ки худатон ба худатона поймол кардан ба иҷозат диҳед, то чӣ андоза иҷозат диҳед, ҳамон қадар одам шуморо поймол кардан мегирад. Ин ба иҷозат натиҳед. Шумо фикри озод бояд дошта бошед, фикри худатонро дошта бошед. Боз як мисоли дигар мебиёрам. Як ҳафта пеш қати як духтар ман ҳамсӯҳбат шудам. Вай духтар чӣ хеле ки гуфтам дар дигар ширкат кор мекунад. Гуфт ки апаҷон, ман ҳатман мебиём қати шумо кор мекунам. Ҳозир документошаш дар дорад, видножительстваш супоридагӣ, ҳамин документошаш дар дорад, ҳамин документоша гирад, ҳатман омада қати мо кор мекунад. Вай ҳам дар дигар ширкат кор мекард. Ва ман гуфтам ки барои чӣ ту дар дигар ширкат ҳамиқа пешрафта будӣ, барои чӣ дигар ширката тарк карданӣ? Ман акнун фикр кардам ки мошт вай дурӯғ мегӯяд, мана специально гуфти гапо ки на понт берёд. Баъд ман
пурсам, гуфт ки не апаҷон, он ширкате ки мана ҳурмату эҳтиром намекунад, фикрама баён кардан намемонад, мегӯяд ман он ширкат ба кор намекунам. барои чӣ? Гуфтам чӣ хел фикри ту фикрада баён кардан намемонад. Ман як фикрама баромада гуфтам, дар группа мана личкам даромада, ҳама каса ҷангу ҷанҷол, мана шарманда кардан, мана ин хел кардан. Мана гуфтанд ки штоби ман аз ҳамон директор бахшиш пурсам, гуфт ҳамон духтар. ҳайрон мондам духтаро, ин боз як чиз сарам ба омад ки то ҳол одамо дар асри 18 ва 19 зиндагӣ доранд, асри ғулому ғуломдорӣ, асри 15 даже. барои ҳамин духтарои азиз, ягона духтаре ки ҷуръат карда ҳамин гапа гуфт, баъд вай духтар гуфтааст ки не, ман ҳеҷ вақт ту кисте ки ман аз ту бахшиш мепурсам. ана ҳамин хел гапҳо духтарои азиз, ба ҳамин хотир натарсед, таваҷҷӯҳ кунед ба ширкати атомӣ, таваҷҷӯҳ кунед ба командаи ман. Духтарони азиз, ана худи ман барои шумо шоҳиди зинда ҳастам ки дар дигар ширкат кор мекардам, ба ин ширкати атомӣ таваҷҷӯҳ кардам. Барои чӣ? Барои он ки имкониятҳои беҳтарин дорад, балои шахситон намесӯзад. Шумо ҳар моҳа бал карда, сумкаҳоя бардошта, таги доми рӯзҳова бурда, бор фурӯхта намегардед духтаро дигар. Ман медонам ки духтарои ҳастанд ки 5-6 коробка маҳсулота харидорӣ мекунанд, баъд мегӯям ку ҷои партофтан намеёбанд, ҳамин хел карда бизнесашона давом медиҳанд. ин ширкати атомӣ ва ин хел нест. Уже харидорои худаша дорад, ҳам хемохем, ҳам спирулина, ҳам пуэрчай, ҳам женшень ва дигару дигар чизош уже харидори худаша дорад. акнун оиди балка витамин С, витамин С ҳам гуфтагӣ будам, беҳтарин витамин барои кӯдакотон, сезонные простудные заболевания ва барои ҳимоя. Так. акнун шумо метавонед вақте ки номнавис шудед, масалан шумо дар ширкати атомӣ номнавис шудед ва метавонед анамин як дона помада харидорӣ кунед. ҳозир ин дигар намудаш новинкаш вай каталоги нав, ба ҳоли ман нагирифтам вай каталога. 1300 рубл ба як дона помада харидорӣ мекунед духтаро, уже кабинетатон фаъол мешад. 1300 рубл аллакай 10,000 бал дорад. 10,000 бал кати кабинетатон фаъол шуд. ҳамин кати шумо 6 моҳ пас боз харидорӣ мекунед ва аз кадом ҷиҳат баъд савол медиҳанд ки чӣ хел баъд мо пулкор мекунем. Пулкоркунӣ шумо бо тариқи муаррифӣ кардани маҳсулоти атомӣ духтарои азиз. маҳсулота муаррифӣ мекунед, бо тариқи сохтани команда шумо пешравӣ мекунед, кор мекунед ва соҳиби маошҳои баланд мегардед духтарои азиз. ана ин бошад набор для рук. ина ҳозир мебинем 6000 пиви дорад, яъне 6000 бал дорад. 1000 рубл ба харидорӣ мекунед. дутта агар аз ҳамин харидорӣ кунед, аллакай балҳои шумо пур мешавад. бали ним сол пас уже харидорӣ мекунед. ана ҳамин хел духтарои азиз. кани духтаро саволо бошад, марҳамат. хеле ки эфири ман саволои дига намебинам ман духтаро. ин аз кадом сабаб бошад? кани духтаро нависед, ман бинам. Садаф Шомуродова, ассалому алейкум, якум лайк. Ва алейкум салом. Настя Жукова, привет. Ай Настя, ман худам аз телефонаш даромадам. апаҷон Парвина, Созан хушбахт ҳастанд шавҳараш. Так, бале духтаро, Парвина Соз хушбахт аст. ҳозир дар бораи ҳамин Абдуллоева Муҳайёва дар ҳамин бора як цитата мегӯям, ё ки як 4 мисра шеър мехоҳам қироат кунам дар ҳамин бора духтаро. ҳамин ҷавоб саволи ҳамин Муҳайёва. имрӯз касу нокас забардаст шудааст, бо фанду фиреб зидорои маст шудааст.
нархи ҳама чиз қимат шуд, лек садафсӯз нархи одаму инсоният паст шудааст. ҷавоб ба саволи шумо муҳайёҷон. Фаҳмидед? Не нужен, все забирай. Интернет подключена. А не могу, у меня эфир закончится, подключу. А домой не. Так. Духтаро кани нависед, тамоман смс намебиёяд. Победа Заречный. Салом алейкум, апаҷон. Ва алейкум салом. Дунёи бевафо дурӯғай нахӯрен, амма чира? Ассалому алейкум. Навиштанд ки чанд рубл ойлик мегирӣ, апа? Ҳар ҳафта ойлик мегирам, духтаро. Так. Так. Ана михел, духтарои азиз, дар охири эфир номерома мемонам. Чӣ хеле ки эфири ман саволо нест, духтаро дидан наметавонам. Аз чӣ сабаб бошад? Ҳасанҷон, закрой дверь, пожалуйста. духтаро дина дар бораи четырёхэтапный очистка лица гуфтагӣ будам. Ҳозир мехоҳам дар ҳамин каталог нишон киям шумова. беҳтарин очистка барои рӯи, духтаро, барои рӯи тоза кардан дар хона монанди ҳамин салонба тоза мекунед ку мастирова, ҳамин хел тоза мешавад. баъдан зубной пастаи беҳтарин дорад, духтаро. зубной пастаоша бинед, ҳамин хел футлярокати зубной паста ҳаст. ҳозир дар бораи четырёхэтапка маълумот медиҳам. баъдан духтаро як нафар пурсиданд ки продуксияҳои мисол монанди посудаю ҳамин хел чизо ҳаст ё не. ҳаст, духтаро, лекин рости гапа мегӯм, посудаҳош қимат, духтарои азиз. Не стоит харидорӣ кардан. 8000, 7000. беҳтараш ки мисол дар дигар магазинҳо харидорӣ кунед, хубтар. баъдан кофе дорад, дар ширкати Атоми кофе ҳаст, чой дорад, стиральный порошок, средство для мытья посуды. Барои посудашоӣ 1 литраш 700 рубл, духтаро. 39000 пиви дорад. баъдан анаин хел перчаткаҳо дорад барои хозяйственный, барои тоза кардан. 1500 пиви дорад, 500 рубл, духтаро. лекин перчаткаҳо беҳад перчаткаҳои вечный, долгосрочный, ҳамин бисёр истифода мебаред. кофе дорад, кофе 3 в 1. кофе 3 в 1 арабика 50 дона дар дохилаш, 2000 пиви дорад, 1000 рубл аст. ана михел, духтарои азиз. Так. баъдан, духтаро, анаин хел абсолют биби крем дорад. биби крем, база под макияж, беҳад сифати хуб дорад. Медонед ҳамин база кати биби крем, анаин креми танал Атоми абсолют биби ҳаст ку, кам кам эффекти хайлайтера дорад, яъне блеск дорад, кам как ҳамин естественное сияние метиҳад рӯйба. баъдан анаин хел стик дорад, солнцезащитный стик дорад, аз нури офтоб, аз SPF ҳимоя мекунад. Так.
Успокаивающий стик для лица – это средство 2 в 1, защита от солнечного излучения и успокаивающее действие для чувствительной поврежденной кожи. Благодаря каламиновой пудре стик успокаивает кожу и снимает раздражение. Средство легко наносится, не оставляя чувства липкости. Розовый тон выравнивает цвет кожи. Стик для лица может наносить как до, так и после макияжа. Удобное нанесение, не пачкает руки. Дидет, Михаил Мунади як стик Михаил мебуроред монади помадаеч хел аз вай дохили коробкачаш мебуроред. Ана Михаил инам беҳад удобный, аз ҳимояи офтоб беҳад чизи хуб аст. Ана ҳамин духтаро. Так, защита от солнца. Бадан ин так 900 рубл аст духтаро, 5000 пиви дорад. яъне 5000 балл дорад. ана Михаил духтарои азиз, як бори дигар хотиррасон мекунам, нашод кор, нашод паспорт. онҳое ки ба ширкати Атоми номнавис шуданӣ ҳастанд, паспорти пластикии тоҷикӣ, паспорти русӣ, РВП, вид на жительство кати номнавис шудан метавонед. паспорти сурхи тоҷикӣ уже кор намекунад, уже давно аз вай буромадагӣ истифода намебаранд. паспорти тоҷикӣ сурх намешавад, свидетельство о рождении кати намешавад номнавис шудан. ба ҳамин хотир духтаро ана Михаил шартҳо дорад ширкати Атоми. ва баъдан онҳое ки пештар уже дар дигар структура номнавис шудагиянд, мехоҳанд ки бо мо омада кор кунанд, шумо 1 сол пас удалид мешавед. 1 сол пас удалид шудед, баъд метавонед қати мо кор кунед. то он вақта кор кардан наметавонед духтаро. ана Михаил духтаро, эфира мо ба охир мерасонем. ба фикрам айни ҳол 118 нафар поделиться кунед группаҳотон кати духтарои азиз. дар ҳамин ҷо бо шумо хайру хуш мекунам. то эфирҳои оянда худо нигаҳбонатон. дар паноҳи худованд бошед. хайр.